518 содержание СО2, то есть углекислый газ. мактаби миёнаи рақами 16 Темиртау бештар ба экология рағбат дорад. Инҷо хонандагон кор бо таҷҳизоти ченкуниро омӯхта тадқиқотҳои гуногун мегузаронанд, технологияи барқи обиро истифода бурда баъдан лоиҳа менависанд ва онро дар амал татбиқ месозанд. Ҳадафи толибилмон ва омӯзгорон як аст: дар шаҳри тоза ва бехатар зиндагӣ кардан. бо шарофати ана ин зан омӯзгор Елена Петровна Варганова чанд сол пеш ин мактаб мақоми экологиро ба худ касб кард. Замоне ӯ духтаронашро ба маҳфили экологӣ оварда буд. ҳоло бошад худаш бо илм машғул аст. Ин фанро омӯхта дарк намуд ки ин барои хонандагон ва худи ӯ бозёфти ҳақиқӣ аст. Ба омӯзиши муҳити зист ва организмҳои зинда Елена Варганова солҳои зиёд майл дорад. Начиная любую деятельность, всегда хочется... ҳар як корро оғоз карда ҳамеша мехоҳӣ ки онро аз ҳар тараф омӯзӣ ки то кадом андоза барои одамон ин ҷолиб аст, дар мактаб онро чӣ тавр қабул мекунанд. Мехоҳӣ ба кӯдакон нишон диҳӣ ки дониши худро чӣ гуна бояд истифода бурд, то ки дар тағйирёбии ҳифзи муҳит саҳме гузошта бошӣ. Аз ин лиҳоз мо ташкилоти экологиро созмон додем. Мы создали экологическую организацию. ташкилоти ҷамъиятии ӯ «Отражение» ном дорад. Темиртау шаҳри саноатӣ аст, бинобар ин экологони ҷавон бекор нахоҳанд монд. ин мастер-класс ба ҳунарманди маҳаллӣ тааллуқ дорад. ӯ дар мактаб машғулияти таҷрибавӣ мегузаронад. худ инсони эҷодкор аст, аз чизҳои оддитарин мӯъҷиза меофарад. ҳоло ба кӯдакон чӣ тавр сохтани ҷорабҳои экологиро нишон медиҳад ки аз зарфҳои оддии пластикӣ сохта шуданд. Для кабинетов идет совершенно другой инструмент. То есть там, где мы можем поднести какой-то крупный мусор, либо собрать его, мы обучаем. мо ҳунари мураббигиро меомӯзонем, то ки ҷавонон ҳамсолони дигари худро омӯзонанд. мо аз дигар мактабҳои шаҳр, вилоят кӯдаконро даъват мекунем. онҳо ба ҳамдигар меомӯзонанд, лоиҳаҳо ва идеяҳои худро пешниҳод мекунанд. баъдан ба мактаби худ баргашта як чизи навро ба роҳ мемонанд. Начинает что-то делать новое. онҳо ҳамзамон баҳри ҳифзи табиат аксияҳо низ доир мекунанд. хонандагони мактаби экологӣ дар арафаи соли нав ба кӯчаҳои шаҳр баромада даъват намуданд ки дарахтҳоро набояд нобуд кард. онҳо бар зидди буридани арчаву сӯзанбарг баромад мекунанд ки одатан одамон бо он хонаҳояшонро ором медиҳанд. сару либоси афсонавиро худашон омода карданд. мақсади мактабачагон ба одамон фаҳмонидан аст ки дигар воситаҳои ҷашнгирии идона низ ҳаст. ман ба ин ҷо омадам то ба одамон бигӯям ки табиатро хароб кардан мумкин нест. агар табиат намебуд мо ҳам намешудем. бо кӯмаки табиат мо арзи вуҷуд кардаем. буридани арчаҳо мумкин нест, зеро онҳо низ дард мекашанд. хонандагон шиорҳои худро маҳз дар ҷойҳое ки арчаҳои зинда фурӯхта мешаванд такрор мекунанд. онҳо мегӯянд ки буридани дарахтҳо ба иқлими сайёра осеб мерасонад. бо ин гуна роҳ садамаи глобалии гармшавиро дар замин пешгирӣ кардан мумкин аст. ин аксия одамонро водор месозад ки рафтору муносибати худро фикр кунанд. албатта ҷашн хуб аст, аммо он як лаҳзаест ки зуд мегузарад. аммо арчаҳо мисли кӯдаконанд. барои нигоҳубини дарахт на кам аз 10 сол лозим меояд. 10 лет нужно расти. сокинони Темиртау аксияро бо диққат назорат мебаранд ва бо мамнуният тӯҳфаҳои бо дасти худ омода кардаи мактаббачагонро қабул мекунанд. мана кӯдакони соҳибзавқ насли ояндаи мо. шукр ки онҳо дар чунин рӯҳия ба камол мерасанд. мана ояндаи мо. дар дасти кӯдакон рамзи хушбахтӣ ва некӣ арчаҳои хурдакаки аз коғаз сохта шуда аст. одамонро ҳидоят мекунанд ки ҳар як нафар бояд табиатро ҳифз кунад. бо ин аксия экологони ҷавон имсол кори худро оид ба ҳифзи муҳити зист ба охир мерасонанд. ташкилоти онҳо то рафт калон мешавад. яъне умед аст ки дар шаҳр шумораи дарахтон бештар гардида солимии аҳолиро наҷот хоҳанд дод. чанд мушкилоти нигароникунанда ҷой дорад. ихроҷи моддаҳои зараровар ба атмосфера дар шаҳр аз меъёр зиёд шудааст ки он асосан ба комбинати металлургии Арселор Миттал Темиртау тааллуқ дорад. ин Темиртау 8 январ кӯчаҳо ва чорроҳаҳои ҳузнангез филми даҳшатоварро ба ёд меорад ки ҳама ҷойро сиёҳӣ печидааст. ҳоло шаҳр чандин ном пайдо кардааст. шаҳри садамаҳои экологӣ, Блек Сити, крематорий ва ғайра. шабакаҳои иҷтимоӣ аз аксҳои даҳшатнок пур аст. одамон ин ҳамаро тавассути телефони мобилӣ сабт карда аз воқеияти ҷой дошта ба тарс меоянд. Какой-то кошмар у нас творится. Даже заезжать не хочется. ҳама ҷоро сиёҳӣ фаро гирифтааст. ин даҳшат аст. махлуқи бадҳайбат шаҳри моро ба крематорий табдил додааст. Вот этот проклятый монстр, он там стоит, крематорий наш.
мардум имрӯз барфи сафедро ба хотир оварда дарк мекунанд ки ҳаёти онҳо низ зери хатар аст. Дар шаҳр барои бозиҳои кӯдакон ҷой намондааст. ин майдончаи кӯдакистонро яке аз модарон ба навор гирифтааст. Мегӯяд ки ин навор бозгӯи муносибат нисбати кӯдакон аст. мураббиягони боғчаҳо ба кӯдакон дар барф бозӣ карданро иҷозат намедиҳанд. Кӯдакон ҳамеша воқеиятро мегӯянд. Дар Темиртау худи онҳо низ хуб дарк мекунанд ки барои чӣ дар барф бозӣ кардан мумкин нест ва ин ғубори сиёҳ аз куҷо аст. А какой должен быть снег? Белый. А почему у нас черный? Потому что заводов идет пыль. Это пылище, которое вот летит. барои хонаро ҳаво додан ҳамарӯза оинаро мекушоем ва ин ғубори сиёҳ ба хона медарояд. лозим меояд ки назди оинаро ҳар рӯз тоза кунем. ҳатто рӯи фарш ҳам сиёҳ мешавад. пойлучгардӣ, пойҳоят чиркин мешаванд. Босиком ходишь, ноги просто грязные, черные. Владимир Пороховой навореро нишон медиҳад ки дар хонааш сабт шудааст. Тамоми умр ӯ дар Темиртау зиндагӣ мекунад. Ин гуна вазъияти мураккабро солҳои қабл надида буд. У меня ребенок ходит в детский сад. Вот. После того, как мы вот вечером его каждый раз забираем, вся одежда черная, она грязная. кӯдаки ман ба боғча меравад ва вақте ки мо ӯро бегоҳ ба хона меорем, сару либосаш сиёҳ, худа чиркин. лозим меояд ки ҳамарӯза ҷумашоӣ кунем. аз сару либос бӯи нохуш меояд ва ин ҳама аз партови комбинат аст. завод мисли ҷадвали Менделеев аст. ҳамаи онро мо нафас мегирем. падари ман, хуштоманам, дӯстам, ҳамаи онҳо аз бемории саратон фавтиданд. дар бораи наздикони худам мегӯям, ин гуна ҳолатҳо бисёранд. ман акнун фикр мекунам ки оё месазад ки дар ин ҷо зиндагӣ кунем. агар ин ҷо монем, ин ҷиноят нисбати кӯдакони мо аст. аз ин ҷо бояд рафт. дигар илоҷи ҳалли ин муаммо нест. Уже просто стоит вопрос так, что если здесь оставаться, ну это будет просто по преступлениям к своим собственным детям. То есть отсюда надо уезжать. Уже вопрос просто не стоит по-другому. Потому что здесь жить нельзя. Жанна Карташева шаҳрро тарк кардани нест. Мегӯяд ки ин ҷо бояд тартиботро ҷорӣ кард. ҳаёт ва саломатии одамон дар ҷомеаи муосир бояд ҳифз шавад ва ин пеш аз ҳама вазифаи ҳукумат аст. ӯ нисбати духтарчии 3 солааш бештар хавотир мешавад. Мы уже лет мо аллакай тӯли чандин сол беморем. якчанд бемориҳоро аз сар гузаронида табобат гирифтем. сатҳи кимиёвии организми кӯдак паст шудааст. ҳамаи ин аз ҳавои чиркин аст ки аз завод хориҷ мешавад. ин ғубор ки тамоми шаҳрро фаро гирифтааст, моро месӯзонад, заҳролуд мекунад. бемор мешавад, маблағ сарф мекунем, боз бемор мешавад ва ҳамин тавр маблағро сарф кардан мегирем. ман наметавонам кӯдакамро ба кӯча барорам. он ҷо доимо сиёҳ аст. посмотрите сами, черный снег. шикояти сокинон сабаб шуд ки раиси шаҳр Галим Ашимов ба департаменти экологии вилояти Караганда хатӣ муроҷиат кунад. мутахассисон дар комбинати Арселор Металл санҷиш гузаронида бори дигар ошкор намуданд ки завод ба қоидавайронкуниҳои ҷиддӣ роҳ додааст. комбинатро ба маблағи 600 миллион тенге ҷаримабандӣ мекунанд. По результатам проверки установлено, что у них идет превышение нормативов. онҳо аз меъёр зиёд ба атмосфера моддаҳои зараровар ихроҷ карда, нақшаи чорабиниҳоро баҳри ҳимояти муҳити зист иҷро накарданд ва қоидавайронкуниҳо зиёд аст. дар натиҷа мо ҷамъияти саҳомии Арселор Металл Темиртауро ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида барои бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта дар муҳлати муайяншуда супориш додем. Выявленных нарушений, указанных с конкретными сроками. сокинони Темиртауро ин гуна ҷаримабандиҳо қонеъ намегардонанд. одамон хуб дарк мекунанд ки ин заводи бо муҳташам ба осонӣ халос мехӯрад. мардум назорати доимӣ ва қатъ кардани ифлосшавии атмосфераро талаб мекунад. бояд ҳамарӯза ташкилотҳои масъул дар ин ҷода корбарӣ кунанд. По телевизору постоянно говорят. тавассути телевизорҳо мунтазам мегӯянд ки завод ба маблағи ҳаҷман калон миллионҳо тенге ҷаримабандӣ шуд. ин пулҳо ба куҷо мераванд? ба кисаи ман не, ба кисаи кӯдаки ман не, албатта ҳатто барои тандурустии шаҳри мо не. он ба ҷумҳурӣ меравад, ба мо чизе намемонад. ман хоҳиш дорам ки агар ҷаримабандӣ кардед, бигзор ба ин маблағ осоишгоҳ сохта шаванд, ба мо рухсат диҳанд ки то кӯдаконамон истироҳат кунанд, беморхонаҳои хусусӣ ва давлатӣ созанд ки то фарзандони мо дар он табобат гирифта масъулияти худро барқарор намоянд ки ин завод боис шудааст. ман мехоҳам ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ кунам. Я хочу здесь жить. оид ба барфи сиёҳ дар Темиртау гурӯҳи махсус аз ҳисоби кормандони давлатӣ таъсис ёфтааст. экологони вилоятӣ ва мақомотдорон сабаби пайдоиши барфи сиёҳро муайян мекунанд.
ва мониторинг ташхисгоҳи сайёри казгидрометро ҷалб карданд. муайян карда шуд ки моҳи декабр дар Темиртау моддаҳое чун сероводород, диоксиди азот ва диоксиди сера ба атмосфера аз меъёр зиёд партов шудааст. дар худи комбинат низ қайд мекунанд ки онҳо низ мехоҳанд сарчашмаи ифлосиро дарёбанд. сокинони Темиртау ба ин бовар намекунанд. дар завод ҳар як дуюмин бошандаи шаҳр кор мекунад. чӣ ҳолат рух медиҳад ҳама медонанд бидуни ҳар гуна ташхисҳо. одамон бар он ақидаанд ки тӯли 10 солаҳо дар Темиртау тартиботро ҷорӣ кардан мумкин буд. Если все об этом знали, да? Почему ничего не было сделано? агар ҳама дар ин бора хабардор буданд, барои чӣ чораандешӣ нашуд? инҷо комбинат аст, одамони доно кор мекунанд, ҳукумат ҳаст, мақомоти маҳаллӣ ҳаст, одамоне ҳастанд ки бояд дар ин бора фикр кунанд. барои чӣ ташаббус аз поён меояд? дар тамоми Қазоқистон, дар тамоми ҷаҳон бояд инро паҳн кард, то ки ба ин мушкилӣ таваҷҷӯҳ кунанд. На весь Казахстан, на весь мир, чтобы вот на эту проблему обратили внимание. сокинони шаҳр дарк намуданд ки бояд вазъиятро ба дасти худ гирифт. онҳо мехоҳанд ба прокуратура ва судҳо аризаҳои сершумор нависанд. ҳоло зери мактубе имзо ҷамъ мекунанд ки дар он як қатор талаботҳои сокинон пешниҳод шудааст. аз ҷумла дастрасии озод доштан ба нишондиҳандаи ихроҷи газ аз завод, фаъолият бурдани сарэколог дар шаҳр ва пешбинӣ намудани ҷазои шадид барои барзиёдӣ аз меъёр. ба ин гурӯҳи ташаббускор аз шаҳр эколог Елена Варганова низ шомил шуд. гурӯҳи ташаббускор аз Темиртау ба остона омад. беш аз 6000 имзои сокинони шаҳрро ба вазорати энергетика, ҳизби Нур Отан ҳамзамон ба ассоатсияи ташкилотҳои экологияи Қазоқистон мебаранд. бо мутахассисони соҳа фаъолон дар пойтахт вохӯрданд. Здравствуйте. Мы привезли к вам обращение жителей города Темиртау. салом, ман амо арзу шикояти сокинони Темиртауро оид ба мушкилоти мубарами шаҳри мо барфи сиёҳ овардем. аз шумо хоҳиш мекунем ки инро ба Алия Нурсултоновна дастрас кунед. беш аз 6000 имзо. ин ҳама муроҷиати сокинон аст ки махсус мо ба ин ҷо овардем. Специально шли в пункты, где нужно было оставить свою подпись, и все это они сделали за одни сутки. ба мактуб муроҷиатнома ҳамзамон аксҳо замима гардиданд ки худи сокинони шаҳр онро сабт карданд. ҳамаи инро ба раиси президиуми ассоатсияи ташкилотҳои экологияи кишвар Алия Нурсултоновна Назарбоева дастрас мекунанд. ин аксҳои воқеӣ ҳатто экологони таҷрибадорро ба ҳайрат овард. В первую очередь мы проанализируем все, что вы нам передали. дар навбати аввал мо ҳамаи ин мактубу дархосту аксҳои пешниҳодшударо меомӯзем. мо мутахассисонро даъват мекунем, то ки онҳо инро омӯхта роҳи ҳалли мушкилиро пайдо кунанд. ин садамаи экологиро бояд баррасӣ кард. ба таври дигар ман инро номбар карда наметавонам. ин масъалаи хеле ҷиддӣ аст. Экологическую катастрофу, иначе я этого назвать не могу. Добрый вечер. шуматон бахайр, ҳамкорони муҳтарам ва иштирокчиён. Приглашенные. ҷаласаи кушод дар ҳокимияти Темиртауро аксарият аллакай ҳодисаи тарихӣ номиданд. бори аввал сари мизи гуфтушунид ҷонибҳои зарурӣ ҷамъ омаданд. ҳокими вилоят Ирланд Кошанов дар толори хурд ҳамаро ҷамъ кард. экологони мустақил, коршиносони ташхисгоҳҳо, обу ҳавошиносон, гурӯҳи ташаббускор аз Темиртау, масъулини соҳаи энергетика, намояндагон аз департаменти экологӣ, инчунин намояндагони роҳбарияти ширкати Арселор Миттал Темиртау низ ба ин мулоқот ташриф оварданд. саволи асосие ки аксариятро нигарон кардааст, барои чӣ барф дар Темиртау сиёҳ ва чӣ бояд кард? наздик як моҳ дар шаҳр ташхисгоҳи сайёри Казгидромет кор кард. аз 5 нуқтаи шаҳр намунаи ҳаворо гирифта шабона ва рӯзона ташхис гузарониданд. қоидавайронкунии ҷиддиро ошкор накарданд. дар якчанд минтақаи Темиртау аз меъёр зиёд будани углеводород ва оксиди углерод ба қайд гирифта шуд. коршиносони ширкати Экоэксперт вазъиятро рӯшан карданд. онҳо барфро аз гӯшаҳои чиркинтарини Темиртау ҷамъ карда қабати поёни барфро ташхис карданд. дар натиҷа як қатор моддаҳои зарарнокро пайдо карданд аз қабили углерод, сажа, титан, барий, ванадий ва кадмий. дар асоси ин хулоса бароварда шуд ки сабаби сиёҳии барф ифлоскунии корхонаи металлургия аст. В пробах очень много железа. Показатель железа – это показатель того, что в осадках вклад внесли предприятия металлургической промышленности, черной металлургии. дар намунаҳо оҳан зиёд аст. ин маънои онро дорад ки саҳми корхонаи металлургии сиёҳ дар ин ҷо дар назаррас аст. барф ки сафед аст, ин ҳамаро мо мушоҳида мекунем. аммо дар фасли тобистон тасаввур кунед ки ҳолат чӣ гуна аст. мо ташхис гузаронда маълум кардем, ин мавҷудияти оҳани металлӣ аст аз сонаати металлургӣ. Это о чем? Это о том, что в выбросах металлический, железометаллический, не в соединениях, а металлическое, раз оно магнитное, вот, это показатель тоже у нас металлургической промышленности.
маърузаи коршинос намояндагони заводи ArcelorMittal Тимиртауро чандон ба ҳайрат наовард. роҳбари истеҳсолот Вадим Басин қайд кард ки ин таҷрибаи коршиносон бозии бачагона аст ва гуфт ки натиҷаи мақомоти давлатиро ки чизеро пайдо накарданд ҷонибдорӣ мекунад. Аммо бо он ки комбинат атмосфераро чиркин мекунад розӣ шуд. Да, мы выбросы мы признаем, мы производим выбросы, эти выбросы все мы замеряем, контролируем. Если есть нарушения, мы платим штрафы, как уже было сказано. В 2017 году на 10 раз проверяли, 2 раза планового, 3 раза внепланового, 8 раз внепланового. бале мо партовҳоро ба зимма мегирем. мо ҳамаи инро чен мекунем. агар қонунвайронкунӣ бошад ҷарима месупорем. соли 2017 моро 10 маротиба аз санҷиш гузаронданд, аммо ягон қонунвайронкунӣ аномалиро пайдо накарданд. Поэтому каких-то серьезных таких аномальных нарушений, которые бы могли привести, я и все мои коллеги не нашли. аз рӯи иттилои роҳбари департаменти экологии вилояти Караганда Канат Мусаффарбеков, танҳо соли 2017 ҳаҷми умумии партови зараровар дар Тимиртау наздик 284 000 тоннаро ташкил дод. мегӯянд ки ифлоскунандаи асосии шаҳр маҳз комбинат аст. 77% ихроҷи партовҳо ба ҳамин завод тааллуқ дорад. роҳбари вилоят супориш дод ки бояд нақшаи чораҳои ҳифзкунандаи табиат кор кард шуда масъалаи кабудизоркунии шаҳр ҳалли худро ёбад. нуқтаҳои экологӣ дар Тимиртау зиёд гардида, корхонаҳое ки меъёрҳоро вайрон мекунанд бояд ҷазо гиранд. И ситуация с черным снегом, она стала поводом для того, барфи сиёҳ дар Тимиртау ин мушкилӣ аст. ин масъаларо бояд сари вақт ҳал кард. оздоровление экологической ситуации в Тимиртау. В городе Тимиртау черный снег. Проблема. барфи сиёҳ дар Тимиртау ин мушкилӣ аст. ин масъаларо бояд сари вақт ҳал кард. Атмосферного воздуха выхлопными газами автомобилей. Елена Варганова низ мушкилоти экологиро бо мактаб бачагон баррасӣ мекунад. мегӯяд ки бояд кӯдакон донанд ки чӣ ҳолат рух медиҳад ва бояд бетараф набуд. имрӯз онҳо хонанда, пагоҳ эколог, муҳандис, роҳбари корхона мешаванд ва онҳоро бояд имрӯз тарбия кард, то ки онҳо кӯшиш намоянд. Я хочу научиться. ман худам экологияро омӯхтан мехоҳам ва ба хоҳару бародаронам низ меомӯзонам, то ки шаҳри мо мисли имрӯза ифлос набошад. Не был таким загрязненным, как сейчас. на ҳамаи одамон дарк мекунанд ки агар мо чунин рафторамонро идома диҳем, ба ҷои руст омада партов партоем, коғаз, об ва қувваи барқро масраф накунем, оқибати сайёраи мо чӣ мешавад? наврасон худашон таркиби SO2-ро муайян карда, намнокӣ ва сатҳи садо дар синфхонаро ҳисоб мекунанд. баъдан мақола навишта, ҳатто филм ҳам месозанд. мактабе ки дар он Варганова кор мекунад, равияи экологӣ дошта, дар лоиҳаи байналхалқии Экоскул иштирок мекунад. орзуи ӯ тоза ва сарсабз будани Тимиртау, мавҷудияти сарчашмаҳои алтернативии барқ, гармидиҳии доно дар хонаҳо ва ҷой доштани гармхонаҳо дар мактаб аст. Бывает, что руки опускаются. ҳаст ҳолатҳое ки рӯҳафтода мешавӣ, мехоҳӣ ба ҳамааш нуқта гузорӣ. аммо ҳоло роҳи баргашт нест, зеро аксарият имрӯз дарк мекунанд ки барои чӣ ин лозим аст, яъне ҳифзи муҳити зист, ҳифзи табиат. нафароне мегӯянд ки магар ин ба ту лозим аст. дар ин ҳолат ман намедонам чӣ посух диҳам. фикр мекунам, агар ту ин корро ба зимма гирифта зарур будани онро дарк мекунӣ, бояд ба охир бурд. ин муҳим аст. бинобар ин мехоҳам ки кӯдакон некбин бошанду сайёра тозатар. Мир был чище, дети были добрее, чтобы как-то интереснее было жить. духтарони Елена низ мехоҳанд кори модарро идома диҳанд. духтари хурдиаш Катя ба донишгоҳи олии Русия дохил шуд. экологи касбӣ хоҳад шуд. ҳатто набирагонаш низ дарк карданд ки бояд табиатро муҳофизат кард ва ояндаи наздик ба сафи ташкилоти ӯ ҳамроҳ хоҳанд шуд. У меня даже внучок уже знает. ҳатто набираам низ дар бораи экология, барфи сиёҳ дар бораи батареяи офтобӣ медонад. экологони наврас ҳастанд. Солнечную батарею.